салом алейкум, ҳама каса хубем бачо. Шумо медонед ки мо дар радиаторои плоскӣ, инаи қабрғадор масла мерезем, ҳар хел масло намешавад. Трансформаторни масла бародаро, метавонед касе дошта боша муроҷиат кунад, мо айни ҳол равғаномон тамом шудагӣ метавонем ки харидорӣ кунем. бачо мақсад бисёр пурсидестиям ки равған дар кора чӣ хел кунем, чӣ хели равған резем. Ана бародару мақсад трансформаторни масла мешава, ҳар хел маслоҳо намешава. Касе дошта боша рӯи экран дар ватсапи ма ҳастай, дар ватсап муроҷиат кунед бародар, танҳо бинависен. Мақсад мо кофта нагардем, метавонем аз шумо тезтар дастрас кунем. хуб бародаро, дошта бошед бинависед ҳатман, мо дар хизматем. раҳмат.